Салом, дӯстон. Hi there, friends. Welcome to Learning Tajik with Achilovs. My name is Hussein. This is week 36 and our first phrase is "I'm cold." Хунук хӯрдам. Хунук хӯрдам. Хунук хӯрдам. And literally it's like "I ate cold." Хӯрдан, because хӯрдан is to eat. So, but the meaning is "I'm cold." All right, the sentence: "I'm cold and I'm wet. I have no idea what to do." Ман хунук хӯрдам ва тар шудам, намедонам, ки чӣ кор кунам. Ман хунук хӯрдам ва тар шудам, намедонам, ки чӣ кор кунам. I'm hot. Ман гарм шудам. Ман гарм шудам. Ман гарм шудам. So, "I'm hot. Can I open the window?" Ман гарм шудам, метавонам тирезаро кушоям? Ман гарм шудам, метавонам тирезаро кушоям? I'm okay. Ман хубам. Ман хубам. Ман хубам. And "I'm okay. Thanks." Ман хубам. Ташаккур. Ман хубам. Ташаккур. In the north, we say ман нағз. Instead of хубам, we say нағз. Out of order. Аз кор баромада. Аз кор баромада. Аз кор баромада. So, the sentence: "The lift is out of order. We have to walk up the stairs." Лифт аз кор баромад, мо бояд бо зинапоя ба боло равем. Лифт аз кор баромад, мо бояд бо зинапоя ба боло равем. Closed. Пӯшида. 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 And the sentence: "The store is closed." Мағоза пӯшида аст. Мағоза пӯшида аст. And we also say руст sometimes, and пӯшида is more formal. You can see the sign like пӯшида at the store, but not руст. But when we say, usually we say руст. Open. Кушода. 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 So, "The museum is open to the public." Осорхона барои тамошобинон кушода аст. Осорхона барои тамошобинон кушода аст. For women. Барои занон. Барои занон. Барои занон. So, "We have built rooms for women who want to do artwork and other hobbies." Мо барои заноне, ки мехоҳанд бо корҳои санъат ва дигар маҳфилҳо машғул шаванд, утоқҳо сохтем. So, one more time. Мо барои заноне, ки мехоҳанд бо корҳои санъат ва дигар маҳфилҳо машғул шаванд, утоқҳо сохтем. For men. Барои мардон. Барои мардон. Барои мардон. Мардон here is plural. Мард will be man. So, "They sell products for men." Онҳо барои мардон маҳсулот мефурӯшанд. Онҳо барои мардон маҳсулот мефурӯшанд. I need to go to the restroom. Ман ба ҳоҷатхона рафтанам лозим. Ман ба ҳоҷатхона рафтанам лозим. Okay, the sentence: "I need to go to the restroom first." Ман аввал ба ҳоҷатхона рафтанам лозим. Ман аввал ба ҳоҷатхона рафтанам лозим. I have to go. Ман бояд равам. Ман бояд равам. Ман бояд равам. So, "I need to go. Today is my nephew's birthday." Ман бояд равам, имрӯз зодрӯзи ҷиянам мебошад. Ман бояд равам, имрӯз зодрӯзи ҷиянам мебошад. And you can skip мебошад and just say like имрӯз зодрӯзи ҷиянам. It means the same thing. Thanks a lot for watching, guys. That's it for today. And don't forget, you can find the PDF file of this lesson in the description box. You can find the link to that PDF file that you can go and download for free. So, hope to see you in the next video. Хайр.